салом, як хабар. дар давоми 3 рӯзи оянда аз 21 то 24 ноябр дар минтақаҳои тоҷикистон ҳаво ғуборолуд ва хокбориш мешавад. дар ин бора хабаргузории давлатии Ховар бо такя ба агентии обу ҳавошиносии кишвар хабар дод. гуфта мешавад, дар ин рӯзҳо ба шаҳру ноҳияҳои Суғд, Хатлон ва минтақаҳои тобеи марказ аз самти минтақаҳои ҷанубу ғарбӣ ва ғарбии ҷанубии кишвар чангу ғубор ворид мегардад, ки ин метавонад сатҳи олудагии ҳаворо зиёд намояд. ин дар навбати худ метавонад ба сиҳати бархи сокинон таъсири бад расонад. мақомот ба шаҳрвандон тавсия доданд, ки дар ин рӯзҳо аз сайру гашт дар кӯчаву хиёбонҳо худдорӣ варзида аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намоянд. ба беморони дилу раг, диабети қанд ва диқи нафас тавсия дода шудааст, ки ҳавои хонаро тоза нигоҳ доранд. аз ин миллионро гирбурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.